кира гӯш мекунам? Бародари тоҷика гӯш мекунем ки мубориза мебарад ки масалан зборо нашава ва дар зборчико сум напартояд. 4 збор кардагим бародаро дар канали омӯзиши YouTube удалид кардагӣ нестам. 4 збор кардагим бародаро. Ҳамун картҳои худшо намондум бародаро. Картҳои худшо намондум, даниёи худшо намондум ва номери телефоношо намондум. Агар як одам мада занг зада боша ки ту пули анаморо хӯрдӣ. Агар як одам занг зада боша. Ягон кас занг задагӣ нестае ки ту пули амо бемора хӯрдӣ. Ягон кас занг задагӣ нестае. дороҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо, самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиумная паста барои простатит ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред бо нархҳои дастрас барои шумо. дастсафка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. барои шумо саломатии хуб хоҳонем. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. бародаро, видеои имрӯза дар бораи бародари тоҷик ва зборкуно гап мезанам. бо диққат гӯш кунед. Я хушрӯ бишинам. Амаку давом метем суҳбата. бародаро, кира гӯш мекунам? Бародари тоҷика гӯш мекунем ки мубориза мебарад ки масалан зборо нашава ва дар зборчико сум напартоянд ки машиникиш бисёр. Ман дар сари умри худам дар ҳамин каналам якта гудака кардам, як духтара, як кампира духтараш бо инаи бача. 4 збор кардагим бародаро дар канали омӯзиши YouTube удалид кардагӣ нестам. 4 збор кардагим бародаро дар ҳамин зборо ҳамун картҳои худшо намондум бародаро. Картҳои худшо намондум, даниёи худшо намондум ва номери телефоношо намондум. Агар як одам мада занг зада боша ки ту пули анаморо хӯрдӣ. Агар як одам занг зада боша. Ягон кас занг задагӣ нестае ки ту пули амо бемора хӯрдӣ. Ягон кас занг задагӣ нестае. бародаро, агар ки шумо збора честне бикунед, ҳеҷ кас мода сухан намеёвад. Не ки вақте ки не чест нашид бародаро ба гапат меованд, чапат меованд, дар борат видео мекунанд. Чуба ма 4 бор збор кардам, як одам занг назад, нагуфт ки ака пули ва ту хӯрдӣ ё ки отчёт биспор. Нагуфт. Барои чӣ? Барои ки дар рӯи экран карти бемора мондум, номерои бемора мондум. бемор мада занг зад ки ака ним қапа гузашта. Гуфтум гӯш кунед, апаи хоҳари додари чанд сум мебиёя? 1 сум мебиёя, миллион сум мебиёя? Мада нагӯ, мада отчёт наспор, ошит шава. И масалан хайр барои ту кардесиян, чизе кардан барои худат кардан, мада отчёт наспоред. Агар ки шумо бовар накунед, мухлисои ман, агар шумо бовар накунед, дар ҳамин канали омӯзиши YouTube буковен дар видеои ма видео махам нокадай 5 та збор рафтагиай, дар ҳама зборо номерои телефоншон дар рӯи экранай. Агар бихоҳед занг бизанед, бупурсед ки ман агар ай ҳамё ягон сум гирифта бошам ё ки гуфта бошам ки маро прасем битен ё ки мада масалан қапул битен, ман тра видео мекунам, нагуфтам, саволшон битен. Нестаи хеле кор. Агар ки мешид, оли барвақт видеомона меровардам. барои амо хайр мекунӣ, збор мекунед, чикор мекунед, амо касалери номерош дар рӯи экран аст. Занг бизанед, бупурсед, баъдан хайр ку бародаро, вақте одам ки хайр кард, дига басш намегарда. Аммо вақте ки ту хайр мекунӣ, бояд будонӣ ки дар ки ҷо хайр кардӣ. ҳамеша камтар сабрдат кунед. бародаро, хайр темаи хайр яъне ма мекунем, мегузарем дар қисми бизнеси худам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасакову ҳавасакои қанди бобош, зиндаву сарбуланд бошед. имрӯз хостам наворӣ кунам дар бораи каналҳои худам. бародаро, ватсапи мо дар рӯи экранай, занг мезанем. мо каналҳои фурӯшӣ дорем. каналҳои фурӯшии мо аз 500 подписчик сар меша ва аз 3500 рубле. ҳамихе мелара боло. кадомида канал дар корай 500 подписчика, 1000 тага, 2000 тага, 3000 тага, 4 тага, 5 тага, ҳамихе мерава то 80000 подписчикара дорум дар фурӯш. кадом мехоҳад ки блогерӣ куна, бизнес букушоя, пешравӣ куна, ҳунари худша нишон бида ё ки
просто завқ дора одам ҳастаям хеле. Фақат чӣ мегӯм, вақте ки канала гирифтӣ бояд дар канал меҳнат кунӣ. Видео мекунӣ, монтаж мекунӣ, ҳаракат мекунӣ, канала обод мекунӣ. Ҳеҷ вақт як кас дига барои ту канал обод карда наметавад. Мо фақат канал мефурӯшем. Аймон фурӯхтан чӣ туда оформит кардан, қоидави номрота часпондан, парола алиш кардан, канала жалоб надошта боша, ҳамаша қоидави мебинӣ, ҳамаш қоидави ҳамаша оформит мекунӣ. Метимта худат медонӣ дави аст буд бародар. Агар реклама мехарӣ, реклама мефурӯшем, соатҳои YouTube мефурӯшем, монетизация гирон мекунем, мекушем, ҳамаш қоидави мекунем. Аммо ино ҳамаш отдельно суҳбат мешавад. Ман намегӯм ки масалан ман ҳама корро бепул мекунам. Хайр, яхе ҷоша нишонтон метавонам. Аммо бародаро, яхе корае ки нишон додан қати ёд намегиред шумо. Ман магарам ё ки шумо да видео кунам нишон бутун, ё ки аз шумо музд гирифта баъд кортона буд кунам. Шумо марам буфаҳмед ки масалан морам вақт ҷидо мекунем барои ҳар як чиз. Мо кор дорем, бахморам зиндагӣ дорем. Ман лично бевихадной кор мекунам. Ай 10 то 8 ҳар рӯз кор мекунам. барои ягон кори шумо агар шумо музд гирифтум ба худам вақт ҷудо мекунам, шав хона мерам, кори тура буд мекунам, барои мо музд мегирам. Барои ки як саволо шид ки дар саволо гуфтам ки чуба яхе чиза ту ба пул мекунӣ. Албатта бародар гапуд рост. Масалан яхе чиза шояд гуфта бошум ки ним қасум меса, барои ки вайда вақт мерава, вайда ин чишмои дидестен, ин чишморо фақат ҷавобгарӣ метӣ, чишморо азо метӣ ки як чиза нигоҳ мекунӣ, чашмо дар мекунад то уро рост мекунӣ. Яхе кори май ки 3 соат буд меша, 2 соат буд мешава. Ҳамия рекламаи чиза я бота часпондани ма и бот гуфтагим, яъне ягон хел команда менависи ки силка дар рӯи экран мепартояд. Ё ки одамои смайли бисёр рой кардан, удалитшон мекунанд. Ҳамуро як часпонданаш қариб 2 соат вақта мегирад. Агар ки шумо бо суханои ман мувофиқ бошен, лайк монен, фикротона бинависен, ман дар фикрҳои шумо ҳатман ҷавоб метавам. Бо дар охир гуфтанем ки ини WhatsApp мо занг бизанен, каналои мо ай 500 подписчик сар меша то 80000 подписчикара. Чӣ хел канал шумо дар кора, мо ҳам хел канал шумо дар пешниҳод мекунем. Хонаободу сарбаланд бошен. Узр агар ягон гапи баланд гуфта бошам. салому алайкум бародарои азиз, ҳамо аксияе ки шумо бисёр ждат доште, ин ҳамо аксияро барои шумо эълон мекунем. Дар ин аксия 5 чиз дохил меша, плюс як подарка то охира тамошо кунед. Массажкунак рушной ҳастак, 4 та насадка дора, 6 моҳ гарантӣ дора, зарядаш долго мебара. Ҳамчунин дар ин аксия мо бародарои азиз тасбеҳ бо тасбеҳиш падаркаш, тасбеҳ бигем донагӣ ҳаста ва ҳамчунин электронӣ. Бо дар ин аксия бародарои азиз духи дирҳам дохил меша ки духи аз қади Дубай омадаги то 3 рӯза буш дар либос гарантиш қати мемона ва ҳамчунин наушникои сенсорни бародарои азиз ки як ҳафта зарядаш мебара, плюс телефонтуна дар ягон ситуация заряд телефон тамошидагӣ бо метунед заряд дин. Ҳамчунин бародарои азиз чӣ хеле ки мебинен дар аксия мо боз як паставкаи телефон ай хоби удобния барои дӯст любой ҷо қатид гардондаш метунӣ. Ҳамин аксия гуфтагӣ моро бо нархи 3700 рубл харидорӣ карда метунӣ бародарои азиз. Доставкаш бепул ай, фаромӯш накунед. Плюс барои шахсое ки аз ширкати Шифофармо ҳамин аксияро харидорӣ мекунанд, мо як Қуръони карими бо таҷвид туҳфа мекунем, яъне ки падарка мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.